Ассалому алайкум мухлисои канали Саудотиҷи ама касавардрои азиз хелен созин хубен саломатиётон хубай настроенотон созай гӯш кине ки дар имрӯза навормаде чӣ рӯй кардаган ва чира гап мезанем. Мерседеси 42000 астай. Гӯшкади шеринар. Мерседес астай 42000 сомон. Замин астай дар ноҳияи Фархор, хонаи заминӣ астай дар Россия, дачаи арзон астай дар шаҳри Ваҳдат, квартираи арзон астай дар шаҳри Душанбе, шаҳри Исфара, шаҳри Турсунзода ва ноҳияи Ҷолдини Балхӣ. Як бародарда ана хона дар корштаги шаҳри Душанбе дар видео гап мезанам. Ана қизиқи видео ҳамияе ки як замине бардрои азиз 25000 сомон ва 4 комната квартира 120000 сомон ва дигар чизои арзон ҳам рӯй кардаган. Видео имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунед. Хе ягон замина хона ё квартира мехарен касе ки сума ҷамъ кардагин. Дӯстони аз агар ягон кас хона мошина ана чизе ки квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен дар номерои WhatsApp бинависен, ман реклама мекунам. Бачаам лайк абҷиқ ана кмеирим суста. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дар бардро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нарх бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай. Бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. бардрои азизам, аки элон сар шид, таксиара биланд монем, видеоро я 10 минута гӯш кунем ба чӣ ачкидор навора сар мекунам. Мерседеси фурӯшӣ бардрои азиз, Мерседеса Мерседес ҷон шай бигем мешава. Соли баромадаш 1995 сол. Светиш металлик, сӯзишвориш гази бензинай, ана газаш евро 4 будай. Объем моториш 1.8 литр, документош нав кардагия, як моҳ нашидай. Ана документш кардагӣ бидиан. Айни ҳол бардрои азиз қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ. нарша гуфта ки ҳами 42000 сомонаш бугу басай. нархи охиршай гуфтага бардрои азиз 42000 сомон нархи ахиршай. пули урусиша дар бар экран навистагиам, навигарӣ кардагиам, зангш бизанед харидору. бардрои азизам, мегзарем ба дим эълони имрӯза. як ана дачаи фурӯшӣ рӯй кардагиан. гӯш кунем бардрои азиз, дачаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дараи Ромид, лави дарё. 6 сотиқ заминай, тита комната дора, ремонт дора мега, гирдиш маҳкамай, поёнаш тапчани бобогӣ доштай. нарша 150000 сомон мега, арзон мешава. алишам мешава ба мошин ё молҳои рӯзгор. дӯстони азиз, дачаи фасонч хелектун дар шаҳри Ваҳдат. маълумотша дар бар экран навистагим, пулу урусишам ҳаста, мисол ба урусиам чанд мешава навистагим, мумкин ягон капек фарқ на. хай хулоса ина номерои телефонаш, ана видеошам рӯй кардаги видеошам тамошо кунед. касе дача дар кораи шаҳри Ваҳдат, занг зада маълумоти бештара бигиред. номерош имо WhatsApp дора. апашко модаро хоҳаро, я фирмара шумо да тавсия метиҳем, кор фақат барои занҳо, фарқш неста шумо дар Тоҷикистон бошед ё дар Россия. мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен. инеми рақамҳои десен дар WhatsApp бинависен, я апашка шумо да тарзи кора бе пул мефаҳмонад ки чӣ хели кора ва чанд қа даромад дора. апашко модаро хоҳаро шумо бинависен, бигем ки номероро ай канали Саудотиҷи гирифтам. бардрои азиз, илтимос шумо нанависен ки кор барои шумо нестай. бардрои азизам, хаста набошед. мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. як квартираи арзони дига, фасони дига ай шаҳри Душанбе бо диққат гӯш кунед. квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, гипразем, кӯчаи Сомон, наздики бозори Деҳқон, гардиши Мойкаи Сетана. дом 13 этажай, сехонага квартирай, неки 4 хонагаш кардагиан, дар дим этаж қарор дорад, 116 квадратни метрай. ремонти хона замонавӣ ба дараҷаи олишҳои суратҳои дринша мебинен. ову свеч мега ҳаста, ҳуҷҷатош 100%, мактаб, магазин наздикай, дом лифт дора бардрои азиз. хулоса ҳамаш 100%. нарша гуфта ки $66000 бугу. хонаи фасони хушрӯи бардрои азиз, хеле гуфтум дар шаҳри Душанбе, гипразем, наздики бозори Деҳқон, $66000. сомонӣ ва рублша дар бар экран навистагим. харидорои аниқ, занг зада маслиҳат кунед.
бардорои азизам имконият боша лайкора бижихен касе дар канали мо меҳмонем подписатсия кунен хулоса дастгирӣ куненда срочна замини фиши қарор дорад дар ноҳияи фархор деҳаи нурмат сафар 8 сотиқ замине бардорои азиз 3 дар хона кухни баня фундаментош рехтагия чихеле ки дидесен ов суеч мега ҳастай уҷатош 100% 20 рес ана хок овардагиан дар гирдуванаш 20 рес хок овардагиан чихеле ки мебинен ана як параи замин маҳкамай мега нарша бардорои азизам 25000 сомон мега касе харидор бошен арзон мешава соҳиби замин мега ки срочни пулмон дар куриштагиай бардорои азиз чихеле гуфтам замини арзон дар ноҳияи фархор 25000 сомон пули урусшам дар бар экран навистагиам ози суратоша тамошо кунен барои мо шумора камтар видеоша рӯӣ кардагиай ва ана соҳиби замин худаш маълумот додагиай бардорои азиз ҳама ҷоша мисол бибинен гӯш кунен апа чӣ мега. салом алейкум акаҷону дар ноҳияи фархор хонаи фурӯшӣ баня кухни хона бухона калдор бухона 30 рес хок харидагием 20 рес хок гирди мамашта 10 рес хок дар доронш ҳамагиш 30 рес хок ина я параи деволи хона я параш дадагия ина совет дар пешиш совет хонара ина кӯчада об омадагия метона обам бигирам ина пундамини хона фундамини хона 1 метрай 1 метр чиндагӣ ина маҳрамат кунед касе хона харай 25000 сомонӣ бо арзон мешавад срочни ин хонаи срочни варианта 25000 бо арзон мешавад. дӯстони азизам бардорои ғарибам касе ки дар Россия қарор дорен марҳамат як хонаи арзона ина қабулш кунен срочна хонаи фиши қарор дорад дар Россия Калужская область район Спас Деменский улица Строительный 10 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ кухни ванна туалет калдор сарай веран 2 туалети берунӣ як вагон ҳелчаи мирғ дора гази природни оби гарми хунук дарахтои мевадиҳанда дошта бардорои азиз ремонти хона миёнае мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ нарша 161000 сомонӣ мега пули урусӣ қатъӣ ҳисоб-китобиш кардем 1 миллион рубл мешуда бардорои азизам маълумотша дар бар экран навистагим номерош имо ватсап ҳам дора занг зада хонаи арзона аз Россия бихарен. бардорои азизам чихеле ки дар аввали видео гуфтум як бародар дар шаҳри Душанбе хона дар куриштагия ина марҳамат гӯш кунен як акада хона дар куриштагия шаҳри Душанбе тарафи 7 9 аманал пост тепаи самарқандӣ ҳамин территорияда боша хуб мешава мега нархи навош 150 то 200000 сомона боша мега ҳозирашда 160000 сомонӣ пули нақд дора бардорои азиз касе ки хона дорен ай шаҳри Душанбе ҳами территория гуфтагим 150 то 200000 сомона ҳами яка харидорай номерои телефонаш аст занг зада хонатона бифурӯшен. подписчикои савдотиҷӣ мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ тамошо кардеса бошен бигӯен ки о ака тамошо кардеса май газ бензин давгзар камтар овозо гирифтесай суни азизам квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исфара 4 хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 100 квадратни метрай домна мастройка квартира нав ремонт кардаган соҳиби квартира маълумот додагие ки квартира 4 ҳуҷрага мебошад ванна туалет ҳамаш кор мекуна ошёнаи дим дай мега ана шаҳри Исфара шаҳраки шуроб харидорои аниқ занг бизанем бардорои азиз 4 хонага чихеле гуфтам 120000 сомон нархиш дар шаҳри Исфара номерош номерои тоҷикистон касе харидори аниқ бошен занг бизанен пули урусиш дар бар экран навистагиам. я чанд видеодан бардор менависанд ки аз ноҳияи ҷолдини балхирам квартира монем мисол аз ноҳияи ҷайҳун ҳами тарафо монен ина бардорои азиз як квартираи арзон аз ноҳияи ҷолдини балхи барои шуморо ёфтам бо диққат гӯш кунен квартира десен қарор дорад дар ноҳияи ҷолдини балхи як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад 26 квадратни метрай домои пешина квартирара нав ремонт кардагем соҳиби квартира маълумот додагие ки
квартира дар маркази ноҳияи ҷолдини балхияй. нарша бардурои азизам 120 000 сомон мега. харидорои аниқ занг бизанед. числаи видеоро нигоҳ кунед бардурои азиз, видео кона нашида боша занг бизанед ё мисол ана соатҳои 12-1 шав занг назанед бардурои азиз. хубтараш ана видеоро скриншот кунед, пага занг бизанед, хубтар мешавад. дӯстони азизам, мегзарем ба наҳам эълони имрӯза. ана як квартираи арзони дига аз шаҳри Турсунзода. марҳамат гӯш кунед. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. як хонага квартира дар 4 метраш қарор дорад, 45 метри квадратияй дар 3 микрорайони шаҳри Турсунзода будай. дом навастройка квартирааш хеле ки десен нав ремонт кардагие мега. соҳиби квартира маълумот додагие ки срочная комнатаи фурӯшӣ дар 3 микрорайон, ана дар 4 этаж, ремонташ люксай. фақат ана пула битеу бидро зиндагӣ ка. бешухи квартираи хушрӯб дай, ремонтчан фасон ҳамаш зур будай. нархша 188 000 сомон. 188 000 сомон. арзон мешава намешава навистагӣ нест бардурои азиз. хай харидорои аниқ занг бизанед, маълумотша дар бар экран навистагӣ, пули урусишам ҳастед дар бар экран. дӯстони азиз, бардуро, пашкоҳо, модаро, хоҳаро, додаро, бисёр дар шаҳри Душанбе квартира мегин. На марҳамат, як квартира арзони дига барои шуморо ёфтам. марҳамат гӯш кунед. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. як хонага квартира дар 1 метраш қарор дорад, 26 метри квадратӣ, ноҳияи Сино, Гипразем ва Енигарадок. дом навастройка квартирара нав ремонт кардагиян. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки дом навай, состояниш хубай. нарша бардурои азизам 220 000 сомон мега. касе харидор бошен тарговат мекуна. хай квартираи хушрӯб дай бардурои азиз дар шаҳри Душанбе, ана Гипразем ва яъни Гарадок чӣ хеле гуфтам 220 000 сомон. харидорои аниқ бардурои азиз зангш бизанед. марҳамат, дига суратҳои квартирара бибинед. бардурои азизам, бардурои азизам, хай чӣ бигем дига ака. видео тамом шид, магарам хайри хиш кунем. дӯстони азизам, аки видеода камтар овозо гирифтесане ки камтар оби хина хӯрда бошем, ягон чизи хина хӯрдагием ки овозо камтар гирифтесай. хай чӣ гап не, уже видео тамом шид ку. дӯстони азизи, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки мерседеси 42 000 аст, ки ҷое ки замини 25 000 аст, ки ҷое ки хонаи заминӣ аст, ки ҷое ки хона аз Россия рӯй кардан ҳаракат кардам, гап задам, аст, ки ҷое ки квартирам рӯй кардан ҳаракат кардам, барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. хай дастгирӣ кунем, бо хеле хуб мешавад. дастгирии шумо пешравии мо айку. дастгирии шумо фақат чие? ҳамия доналай ки бепала бижихен дар комментария бинависен ки савду тиҷӣ ба пеш. ё аз ки ҷо хона замин квартиратон дар корея, дар комментария бинависен. ман ҳар як комментария шуморо мехонам, шумо да ответ метавам. дӯстони азиз, то охири видеоро агар тамошо кардагӣ бошен, дар комментария рақами 5 звизара бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардем. ва гапа бисёр намекунем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. хай як шеруи нар.